ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва умедворем ки навор ба шумо писанд меояд. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Топови ҷангори вазни сабук UFC Ҷейсон Гейҷи нақшаҳои худро оиди муҳорибаи навбатиаш баён кард. Биёед суханҳои хайлайтро гӯш мекунем. Ман дар дигар ташкилотҳо ҷангиданӣ нестум, лекин ҳамчунин танҳо барои баҳра бурдан низ муҳориба гузарониданӣ нестум. Онҳо бояд ки ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд. Рекорди ман дар 4 муҳорибаи охир 3 ғалаба ва 1 бохт аст. Онҳо ба хонаи ман омаданд ва хоҳиш карданд ки ман бо Макс Холлоуэй дар турнири UFC 300 муҳориба гузаронам. Ман фикр мекунам ки ҳамон муҳориба намоишӣ буд. Гуфтанӣ нестам ки ин мағлубият набояд ки дар рекорди ман бошад. Ман гуфтаним ки ҳамон муҳориба ба рейтинг вобастагӣ надошт. Дастин Пория дар муҳориба зидди ман бой дод ва баъд Бенуа Сен-Дениро шикаст дод ва ба ӯ муҳорибаи унвонӣ доданд. Баъди ғалабаи ман дар муҳориба зидди Рафаэл Физиев, Ислам Махачев гуфт ки бо ман ҷангидан мехоҳад, лекин UFC ин муҳорибаро ташкил накарданд ва онҳо муҳорибаи унвониро ба Оливейра доданд ки дар 4 муҳорибаи охираш 2 ғалаба ва 2 бохт дорад. Амаро бошад боз аз муҳорибаи унвонӣ хат заданд. Ман UFC-ро дӯст медорам ва ба дигар ташкилотҳо рафтан намехоҳам, лекин ҳамчунин ман беҳуда мероси худро дар байн монданӣ нестам, гуфтааст Гейҷи. Хотиррасон мекунем ки ҳозир барои камарбанди вазни сабук UFC Чарлз Оливейра зидди Илия Топурия меҷанганд ва маълум нест ки ғолибро муҳориба зидди ки интизор аст, Арман Гейҷи ё ин ки Пимблет. Худи Топурия баъди муҳориба зидди Оливейра зидди Педи Пимблет ҷангидан мехоҳад. Педи як дурӯя аст. Дар ёд доред вақте ки мо бо ӯ дар як пресс-конференсия қарор доштем. Дар ҳамон ҷо ӯ ба ман гуфт ки ман дар карди асосӣ меҷангам, а ту бошӣ дар карди пешакӣ. Акнун ман соҳиби 2 камарбанд мешавам. Ҳозир акнун мо дар куҷоем? Оё ягон кас Педи Пимблетро мешиносад? Лекин ҳақиқат дар он аст ки агар ман муҳориба интихоб карда метонистум, ман зидди ӯ меҷангидум, чунки ӯ шармандавор меафтид. Ман бо шодӣ ин муҳорибаро ба мухлисони UFC тӯҳфа мекардам, чунки дер боз шуд ки дар UFC чунин муҳориба набуд ки ду ҷангвари якдигарро ин гуна сахт бад мебинанд ва якдигарро шикастан мехоҳанд, гуфтааст Топурия. Ҳамчунин Илия оиди Чарлз Оливейра низ фикрҳои худро баён кард. Чарлз Оливейра ҷангвари хуб аст. Ман ҳатто фикр мекунам ки ӯ легенда аст, яке аз он ҷангваронест ки ҳоло ҳам дар UFC баромад мекунад. Аммо ҳақиқат дар он аст ки стили ӯ барои ман хеле мувофиқ аст, то ин ки ман ӯро дар якум раунд ба хоб равон кунам, чунки ӯ беҳаракат аст, ӯ кам ҳаракат мекунад, гуфтааст Илия. Ва дӯстон, Оливейра низ бетараф намонд ва оиди Топурия чунин суханҳо гуфт. Ман Ҷейсон Гейҷиро ба нокдаун равон кардам. Ӯ аз ҳама ҷангвари тарсовар дар вазни сабук аст. Ҳама мегуфтанд ки ӯ аз ҳама зарбаи вазнин дар байни ҷангварони вазни сабук дорад, лекин ман ӯро афтонидам. Ин чиз исбот мекунад ки дар daстони ман чӣ қадар қувваи калон аст. Илия Топурия ҷангвари беҳтарин аст, лекин ӯ аз вазни сабуктар омадааст ва ӯ бояд ки ҷангварони вазни сабукро эҳтиром кунад. Зарбаҳои ман аз зарбаҳои ӯ дида сахттар аст ва ин чиз аниқ аст, гуфтааст Оливейра. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Топурия Оливейраро дар якум раунд ба нокаут равон карданӣ аст, а Чарлз бошад худаш Топурияро ба нокаут равон кардан ва исбот кардан мехоҳад ки қувваи ҷангварони вазни сабук тамоман дигар гуна аст. Худи шумо ба ғалабаи кадоме аз онҳо боварӣ доред? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо рӯзи 29 июн дар турнири UFC 317 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.